Салом алейкум, духтаро. Инаҷада бо чия пастелҳои зимния инҷада. Як галаҳан обши я 6 будагда ба фикрам 6 буд. 10 ё 15 таша ба фикрам фурухтагиям. Оз хай бо ҳаста инаҷа чанд намудан. Инҷада тиграҳа инаи ваён. Инаи трамплинои гирдаш вай ранги мағзи меган чӣ меганам хай дорай. Инҷада шубаҳай ёро ҳама шавли суратоша мемонам бо ё тоқа чӣ мекунам видео мекунам. Тиграй савзай шубаҳан иё духтаро ина шуба ранги норкаҳай материалаш. Инҷада хай иён инаҷада сердечковай свети сери зард. Ина ёрам трамплинои ғавсан. Инҷа сердечка инҷада хай бо чанд намуди дигаҳай ҳамаша духтаро оли ята бо видео мекунам. Шуба ҳамаша бо ята видео мекунам духтаро нишон метиҳам. Ҳамаш аксияшдагиян нархошон 370 350 ам халибдаг 270 280 то 290 300 миштагианда нархошон ҳархелаҳай. Ини кроликай инирам қахшой духтаро ирам ҳоли хай ҳамаша тоқа бо видео мекунам. Инаҷада сердечкоай инаи рангошай кабутай инҷа кабутай ино фармон сирх инаи фисташка иш бирюзови светай да инҷа кабуто мадистай бирюзовияй савзчай бирюзовияй ҷода хайно фармон духтаро барои заказ ватсап да нависен суратошуна бо рой мекунам тона.